Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Kyrgyz Republic. The national anthem of Tajikistan. Ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. Шурӯъ аз имрӯз шаҳри Душанбе, пойтахти кишвари азизамон, боз ҳам ба макони баргузории яке аз мусобиқаҳои дигари минтақавӣ табдил меёбад. Он кишварҳое ки шомили ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ ҳастанд, дар доираи рақобатҳои баргузор мешуда байни наврасони то 15 сола дар шаҳри Душанбе ҷамъ омаданд. Аз 6 ассотсиатсияе ки шомили кафа ҳастанд, танҳо 4 албатта кишвар дастаҳои худро равон карданд ва чӣ тавре медонем аллакай имрӯз як бозӣ баргузор шуд ва дар ҷараёни он мо шоҳиди он шудем ки чӣ гуна милли пӯшони навраси Эрон бо ҳисоби 3-2 дар баробари ҳамтоёни узбеки худ тавонистанд муваффақ шаванд. ҳайати дастаҳои иштирокчии дидори имрӯза ҳоло пешниҳоди мо шумо шуда истодааст ва баъд аз чанд лаҳза муфассал атрофи онҳо албатта ман ба шумо иттилоъ хоҳам дод. Бояд бигӯем ки дар мусобиқаи мазкур ки 4 даста иштирок мекунанд, рақобатҳо ба таври низоми даврӣ сурат мегирад. Дар як давр ҳар кадоме аз дастаҳо бо ҳам якборӣ дидор анҷом медиҳанд ва ба ин тартиб тиме ки бештар аз ҳама имтиёз ба даст меорад ғолиби мусобиқаи мазкур эътироф хоҳад шуд. имрӯз миллипӯшони навраси то 15 солаи мо дар баробари ҳамтоёни худ аз кишвари Қирғизистон майдондорӣ мекунанд ва ҳамон тавре ки шумо низ пай бурдед, футболбозони то 15 солаи Туркманистон ва Афғонистон бо сабабҳои гуногун албатта ба ин мусобиқа наомаданд, дар ҳоле ки ин кишварҳо низ шомили конференсияи футболи Осиёи марказӣ ҳастанд. Хуб, албатта бозиҳо дар ин синну сол бисёр ҷолибу дидани сурат мегирад ба он хотире ки онҳо дар оянда ба футболбозоне табдил меёбанд ки гӯем аввалин насли футболии кишварашон мешаванд дар саҳнаҳои байналмилалӣ. Аз ин хотир таваҷҷӯҳ ба футболи наврасон дар ин синну сол албатта бениҳоят зиёдам ҳаст. То оғози рақобат ҳамагӣ чанд лаҳзаи дигари ба шумор боқӣ мондааст. Ҳама чиз барои шурӯи рақобати имрӯза тайёр аст. ёдовар мешавем ки гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза таҳти роҳбарии Амир Арабароғӣ аз кишвари
исломи Эрон албатта даъват шудааст. Ба ӯ дар канорҳо Шавкатов Бахтиёрхӯҷа аз Ӯзбекистон ва ҳамчунин Фарҳодпур аз Эрон кӯмак мерасонанд. Довари эҳтиётӣ бошад Абдурашид Худойберганов аз кишвари Ӯзбекистон мебошад. ҳамчунин ногуфта намонад ки комиссари бозӣ Беҳрӯз Айниддинзода аз Тоҷикистон ва нозири доварон Валентин Коваленко аз кишвари Ӯзбекистон маҳсуб мешаванд. насли нави футболи кишварамон ки ҳамагӣ иборат аз футболбозони 15 сола ҳастанд, акнун барои иштирок дар чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тайёр шуда истоданд. ин ҳам ҷавраи сармураббӣ Зайниддин Раҳимов дирӯз зимни нишасти матбуотӣ ишора кард. омодагиҳо баҳри албатта иштирок дар марҳилаи интихобии чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола аст ки соли оянда марҳилаи интихобии он бояд сурат гирад. оғози рақобат вақти ба шумор боқӣ мондааст ва ҳамакнун фикр дорам фурсат ҳам барои шурӯи рақобати имрӯза фаро мерасад ва мо ҳамагӣ мунтазири садои уштаки довар Амир Араб Бароғӣ ҳастем. ба ин тартиб рақобат шурӯъ мешавад ва аз маркази майдон футболбозони Қирғизистон тӯбро ба бозӣ дароварданд. хуб, ҳайатҳо барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. мунтахаби миллии наврасони то 15 солаи мо бо таркиби зерин бозиро шурӯъ мекунанд. дар хати дарвоза рақами 1 Абубакр Маҳмудов, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд ва умуман онҳое ки имрӯз дар майдон ҳастанд. рақами 2 Муҳаммадҷон Орипов, рақами 3 Абдулмаънон Ҳоҷӣ Муминзода, Ҳоҷӣ Нумонзода беҳтараш. рақами 4 Ҷамшедзода Диловар, рақами 5 Неъматуллозода Баракатулло, рақами 6 Абдулаҳадов Масудшо, рақами 10 капитани даста Абубакр Сулаймонов, рақами 12 Муҳаммадҷон Тоҳирӣ, рақами 14 Ғафуров Масрур, рақами 15 Ҷалолов Амирхон, рақами 17 Аҳмадҷони Абдусаттор, сармураббии даста Зайниддин Раҳимов. ҳайати мунтахаби то 15 солаи кишвари Қирғизистон бошад барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. дар хати дарвоза рақами 1 Адилет Абдираимов, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Бердиев Шуҳробек, рақами 4, рақами 5 Нуркомилов Айтенур, рақами 6 Қувватбеков Мунарбек, рақами 7 Юсупов Айбек, рақами 8 Шарипов Айдар, ӯ капитани даста аст. рақами 10 Эмилбеков Арген, рақами 11 Кубанчибеков Нурболат, рақами 12 Сергунин Максим, рақами 15 Ислом Мамадқулов, рақами 18 Шайдуллаев Орзубек, сармураббии даста Сумайлиев Самад аз кишвари Қирғизистон. ба ин тартиб боло дар дақиқаҳои аввали бозӣ кӯшишҳои футболбозони ҳарду дастаро дида истодаем, аммо имкониятҳои хуби голзанӣ ҳоло ба вуҷуд оварда наштааст. ба ҳар ҳол ин оғози бозӣ аст ва бештар дастаҳо кӯшиш мекунанд то худро ба ҷараёни бозӣ ба тартиби ҷойгишаи футболбозони ҳариф мутобиқ созанд. фишори баланди футболбозони мо инҷо боис барон шуда истодааст ки онҳо зуд тӯбро бигиранд аз ҳариф. имкони идома додани ҳуҷум ҳоло пайдо намешавад ва футболбозони қирғиз баъд аз он ки тавонистанд ин ҳуҷуми моро бартараф кунанд кӯшиши гӯем ба ҳуҷум гузаштанро намуданд, аммо дар ин байн муваффақ ҳам нашуданд. зуд инҷо тӯб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад. дар ин лаҳза бошад дарвозабони мо аз мавқеи худ хело ҳам пеш баромад Абубакр Маҳмудов ва тавонист дар ин байн дар роҳандозии ҳуҷуми навбатӣ ҳам дастояш иштироки фаъол намояд.
тавассути марказ ҳоло кӯшиши футболбозони мо ба назар мерасад, аммо инҷо қариб буд ки мо тӯбро аз даст диҳем. Ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри футболбозони мо боқӣ монд. исоили навбатӣ тӯб ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф ва дар ин лаҳза чӣ тавре мебинед ҳариф ин ҳолатро бартараф мекунад, аммо дар зудтарин фурсат мо шонс пайдо кардем ва голи аввалин ҳам зада мешавад. Дар дақиқаи панҷуми рақобат ҳисоб кушода шуд ва мо тавонистем баъд аз як иштибоҳе ки ҳариф дошт самаранок истифода бурда ҳисобро кушоем. Гол ҳам ба номи капитани даста Абубакр Сулаймонов навишта мешавад. хело ҳам барвақт ва бо пайдо кардани аввалин имконияти хуби голзанӣ шогирдони Заиндин Раҳимов тавонистанд дар ҷараёни бозии имрӯза ба дарвозаи ҳариф гол зананд. албатта ин шоистаи таърифу таҳсин аст ки мо тавонистем дар ҷараёни бозии имрӯза аз аввалин имконияте ки доштем дар рафти рақобат истифода бурда тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо кунем. фурсати дигар акнун метавонад ба вуҷуд ояд. Ногуфта намонад ки дар ин гуна мавридҳо вақте голи зудкор зада мешавад ба дарвозаи як даста, агар фишор ҳамвора идома ёбад ва мутассил албатта як даста ҳуҷумро идома диҳад ҷониби дарвозаи рақиб, пас имкониятҳои дигар ҳам барояшон ба вуҷуд меояд. Аз ин хотир бояд футболбозони мо ҳоло сурати ибтидоии бозие ки доштанд онро пас нафароварда ҷониби дарвозаи рақиб ҳуҷумҳои навбатии худро роҳандозӣ кунанд. Дар ин сурат аз эҳтимол дур нест ки боз ҳам шонсҳои навбатии бисёр хуберо барои рахна кардани дарвозаи рақиб мо шумо пайдо мекунем. доварчӣ ишора мекунад. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд, мегӯяд довар ва ишора шуда истодааст ки ҳангоми ҳаракатро оғоз кардани Муҳаммадҷони Тоҳир қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. Аз ин хотир довар ҳамин чизро ба эътибор гирифта зуд ҳолати мазкурро ҳамчун қоидавайронкунӣ баҳо медиҳад. лаҳзае ки гол зада шуд, бори дигар пешниҳоди мо шумо мешавад. дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеи худ тавонист тӯбро зада аз дохили ҷаримагоҳаш берун кунад, вале баъдан футболбоз таҳти рақами 18 Шайдуллаев Орзубек ба хаторо дод зимни қабули тӯб, чун дидем ки тӯбро нигоҳ дошт, вале мувозинатро аз даст доду афти. дар натиҷа имконияти бисёр мусоидро пайдо кард Абубакр Сулаймонов ва бо як зарбаи ҳадафманди худ тавонист ҳисобро кушояд. акнун зарбаи ҷаримавӣ дар ихтиёри футболбозони мо аст. онҳо ҳоло кӯшиш доранд самаранок аз ин ҳолати доштаашон истифода баранд. бояд якҷо мебинем ки зарбаи ҷаримавиро чӣ гуна иҷро мекунанд футболбозони мо. зарба иҷро шуд, тӯб ба девори дифоӣ расида самти ҳаракати худро каме тағйир медиҳад ва баъдан ҷо ишора шуда истодааст ки футболбози мо дар ҳолати офсайд қарор дошт. аз ин хотир рафти бозӣ манъ карда мешавад. як фурсати дигар ва боз ҳам зарбаро мебинем ҷониби дарвозаи рақиб, аммо ин маротиб зарба иҷро шуда баланду ноаниқ. ногуфта намонад ки ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ ё ба ислоҳи дигар кафа ки ин шакли ихтисоршудаи номҳои аввалӣ гӯем ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ аст, яъне ба ислоҳ Central Asian Football Association. 10 июни соли 2014 таъсис ёфта буд.
و شروع از ماه январи соли 2015 он фаъолияти худро оғоз кард. аъзои он 6 конференсияи футболии осиё ҳастанд, 6 федератсияи футболии осиё ҳастанд. инҳо Афғонистон, Эрон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон мебошанд. ногуфта намонад ки таи чанд соли охир ҷо як имконияти хуб барои футболбозони мо боқӣ монд дар ихтиёри футболбозони мо, аммо ҳоло ҳам ҳуҷум ба ҳамон шакле ки мехостанд футболбозони мо идома надорад. акнун шонси бисёр хубе пайдо мешавад дар якдигар бозӣ кардани футболбозони мо дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф ва баъдан як зарбаи дигар аз масофаи дур, аммо ин маротиб зарбаи ҷро шуда боз ҳам баланду ноаниқ аст. муҳаммадҷони тоҳир кӯшиш кард, бори дигар метавонед бубинед зарбаи задаи ӯро. гуфта намонад ки бинандагони гиромӣ ҷ тавре болотар ишора кардем, таи солҳои аввал маркази албатта идоракунии кафа шаҳри Тошканди Ӯзбекистон буд ва баъдан шурӯъ аз соли 2019 дафтари кории мусобиқаи мазкур бар шаҳри Душанбе интиқол дода шуд ва тӯли намин 3 соли охир кишвари мо мизбони мусобиқаҳои асосии кафа ҳам ҳаст. ҳоло як имконияти дигар, фурсати бисёр хуб ба вуҷуд меояд. чӣ гуна имконият, зарба ва гол. ҳисоб 2-0 мешавад ва ба ин тартиб чӣ тавре мебинед, баъд аз гузариши бисёр олии худ тавассути канори рост футболбозони мо тавонистанд ин имконияти олиро ба вуҷуд оранд ва ин маротиб метавон гуфт ки албатта иштибоҳи футболбозони ҳариф не, балки бевосита он талош, он заҳмате ки футболбозони мо кашидан зимни роҳандозии ҳуҷуми мазкур самара бахшид. таваҷҷӯҳ кунед ба гузариши бисёр хуби футболбоз таҳти рақами 14 дар ин лаҳза аз канори рост Масрур Ғафуров ки чӣ гуна олие гузариш кард аз канори рост. инҷо таваҷҷӯҳи асосӣ ба он аст ки оё тӯб аз майдон берун шуда буд ё на. ба ҳеҷ тавре мебинем воқеан тӯб марзи майдонро убур накарда буд. ба инак голи дуюм ҳам ба номи капитан Абубак Сулаймонов навишта мешавад. ба ин тартиб ҳисоб 2-0 шуд. чӣ тавре ишора кардам, таи солҳои охир шаҳри Душанбе макони асосии баргузории мусобиқаҳои гуногун миёни дастаҳои мунтахаби наврасон, ҷавонон, бонувони минтақаи кафа аст ё минтақаи осиёи марказӣ ҳам гӯем иштибоҳ нахоҳад буд ва дар ин байн ҳам байни дастаҳои то 16 сола то 19 сола инчунин миёни дастаҳои синну соли гуногуни бонувон рақобатҳо сурат гирифтанд ва бисёр рақобатҳои диданию ҷолиб ҳам буданд. аввалин шонси хуб метавонист ҳоло барои футболбозони қирғиз ҳам ба вуҷуд ояд, аммо зуд дифоъгарони мо тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин лаҳза, вале иштибоҳ аси футболбози мо сурат гирифт ва Амирхон Ҷалолов дар ин лаҳза албатта чӣ тавре дида мешавад қоидаи бозӣ вайрон шудааст. воқеан дар саҳнаи такрори ин чизро низ мо шумо дидем ки дар воқеъ Амирхон Ҷалолов ва Аҳмадҷони Абдусаттор ки хеле наздик ба якдигар буданд, маҳз онҳо албатта дар лаҳзаи қаблӣ боис барон шуданд ки чунин ҳолат
ба қайд гирифта шавад. ҳеҷ қисса нест. ҳоло албатта ин танҳо як зарбаи ҷаримавӣ мебошад. мавқеъҳоро дуруст интихоб карда дар паи бартараф кардани он бояд шаванд футболбозон ва имкони бартараф кардани чунин ҳолатҳо ҳам ҳаст. дарвозабон Абубакр Маҳмудов бисёр хуб ва бо диққати тамом рафтор кард. бубинед дар ин лаҳза зуд тӯбро ба дасти худ гирифт ва ҳеҷ гуна имконият барои рақиб дода нашуд. Можно. Один, честь, помог. Арифо. қоида вайронкунии навбатӣ инҷо ба чашм мерасад. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед. воқеан ҳам дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ аз ҷониби футболбози мо вайрон карда шуд. лаҳза ба лаҳза шумораи қоида вайронкуниҳо меафзояд ва ин маротиб футболбози ҳайати рақами 15 Ислом Мамадқулов аз ҳайати мунтахаби наврасони то 15 солаи Қирғизистон қоидаи бозиро вайрон кард. ва дар саҳнаи такрорӣ ҳам шумо ин чизро хеле хуб дида истодаед ки чӣ гуна дағалона рафтор кард Мамадқулов дар лаҳзаи қаблӣ ҳангоме ки барои ту мубориза мебурд бо футболбози мо. лаҳзае ки голи дуюм зада шуд такроран барои мо шумо пешниҳод мекунанд тавассути як таркибворӯии бисёр ҷаззоб аз самти рост ҳуҷуми футболбозони мо роҳандозӣ шуд ва дар натиҷа дидем ки он бо голи задашудаи футболбозони мо хотима ёфт ва як имконияти дигар ин маротиб аз қабати дуюм бубинед чӣ гуна фурсати олиеро мо дар ихтиёр доштем. лек зарбаи бо сар иҷро кардаи футболбози моро дарвозабони ҳариф бартараф мекунад. Ahmad. Tamam, дар ин лаҳза боз ҳам як қоида вайронкунии дигар ба чашм расид ва ин маротиб ҳам футболбозони меҳмон албатта қоидаи бозиро вайрон карданд. барои бештаре аз мухлисони мунтахаби миллии кишвар, онҳое ки албатта пайваста натиҷаҳои бозиҳои тими миллии кишварро пайгирӣ мекунанд, тамошои бозиҳои мунтахаби наврасон ва ҷавонон албатта
ҷолиб аст онҳо пайваста пайгирӣ мекунанд ва имрӯз чун мо шумо бори аввал рақобати мунтахаби миллипӯшони навраси то 15 солаи худро дар чунин сатҳ дида истодем. ин имкон медиҳад то сатҳи омодагии онҳоро дар баробари ҳамтоёнашон аз кишварҳои дигари осиёи марказӣ қиёс кунем ва ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки худи онҳо ҳам дар майдон метавонанд омодагиашонро дар баробари чунин ҳарифонашон дар баробари оне ки месанҷанд ҳамчунин барои тайёрӣ ба бозиҳои оянда махсусан марҳилаҳои интихобии чемпионати осиё аз санҷиш гузаронам. ва инам як майдони бисёр хуб аст ва фикр дорам бештаре аз мухлисоне ки айни замон дар назди оинаи нилгун нишаста ҷараёни бозии мазкурро тамошо карда истоданд имкон пайдо мекунанд то аз ҳунару маҳорати насли нави футболии кишвар баҳравар шаванд ва ҳамзамон бо ин фикру назари худро дар бораи тайёриву иштироки онҳо дар ин гуна мусобиқаҳо баъдан баён намоянд. хуб ин лаҳзае аст ки каме усе бардоштааст футболбоз таҳти рақами 10 Арген Эмилбеков. аммо маълум мешавад ки носеби доштаи футболбоз чандон ҷиддӣ нест ва бозиро давом дода метавонад. дар ин лаҳза боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон шуд. ин маротиб дар баробари капитани мунтахаби Қирғизистон Айдар Шарипов. масофа то дарвоза албатта хело ҳам дур аст, аммо ҳоло хоҳем дид ки чанд нафар аз футболбозони мо дар девори дифоӣ ҷойгир мешаванд ва ҳамзамон бо ин то кадом андоза футболбозони мунтахаби Қирғизистон кӯшиш мекунанд аз ин имконияти доштаашон тавассути иҷрои зарбаи рост истифода баранд ё ин ки партоби ту ба дохили ҷаримагоҳ сурат мегирад. зарбаи рост иҷро шуд ва мутаассифона дар ин лаҳза туп ба тури дарвозаи мо дохил мешавад, аммо довар ҳамзамон ишора мекунад ки он ҷо офсайд ҳам будааст. бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. канам дар лаҳзаи қаблӣ чӣ тавре дидед ҳамон ҳолате ки болотар ишора кардем, бо вуҷуди он ки зарбарост ҷониби дарвоза рафта истодааст. як футболбози мунтахаби Қирғизистон каме пештар ҳаракат карда буд ва довари канорӣ маҳз ҳамин чизро ба эътибор гирифта ин ҳолатро ҳамчун офсайд баҳо дод. бори дигар метавонед бубинед. такрорам шавад, бори дигар ёдовар мешавам ки зарбарост ҷониби дарвоза ҳаракат карда истода буд. аслан дар ин гуна мавридҳо бо дар назардошти ҳолатҳои ҷудогона агар футболбозе ки дар ҳолати офсайд аст ба зовияи диди дарвозабон халал нарасонад, яъне зовияи биниши ӯро маҳкам накунад, пас эҳтимолияти ба эътибор гирифтани он ҳам ҳаст. аммо довари канорӣ ин маротиб ба хулоса омад ки инҷо офсайд аст, чун як футболбози дастаи ҳариф дар ҳолати нобозӣ қарор дошт ва инҷо воқеан ҳам ин ишора кардаи ӯ ҷо дорад ва ба ин тартиб зарбаи рост иҷро шуда, ҳарчанд баъдан дидем ки бо иштибоҳи дарвозабони мо ҳам туп ба тури дарвоза дохил шуда бошад, аммо он гол бекор карда мешавад.
як имконияти дигар барои футболбозони мо метавонист ба вуҷуд ояд, аммо касе пайдо нашуд то сари вақт партоби муҳаммаҷони тоҳирро қабул кунад. маротиб дар баробари диловар ҷамшедзода қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. фурсати навбатӣ метавонад ҳоло ба вуҷуд ояд барои футболбозони мо. Як имконияти воқеан ҳам хуб аст. Пас ба канори чап, инҷо имконияти бисёр хуби зарбазанӣ ва дар ин лаҳза бубинед зарбаи хубам иҷро мешавад. Лек читавре мебинем туб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад ва аз майдон мебарояд. бори дигар метавонед бубинед ин лаҳзаи ба вуҷуд омадаро. гузариши бисёр хуби футболбоз таҳти рақами 14 Масрур Ғафуров аз канори рост ва баъдан паси ӯ ба канори муқобил онҷо бошад ҳамдастааш тайёр буд то тубро қабул карда ҳуҷумро идома диҳад. ҳамин корро ҳам дидем бо иштироки футболбози дигарамон, аммо баъдан зарбаи ниҳоӣ каме хато рафт. айни замон акнун дар ҷадвали гурӯҳ албатта дастаи мунтахаби наврасони Эрон пешсаф аст. баъд аз он ки гуфтем онҳо дар як бозии бисёр драматикӣ дар баробари ҳамтоёни худ аз Узбекистон пирӯзӣ ба даст овардан бо ҳисоби 3-2. ва имрӯз албатта дар сурати муваффақияти худро нигоҳ доштан футболбозони мо имкон доранд ба садри ҷадвал бароянд. ногуфта намонад ки бозиҳо дар маҷмӯъ 3 давро дар бар мегирад. рӯзҳои 19, 21 ва 23 ноябр баргузории рақобатҳо тибқи нақша пешбинӣ шудааст ва дар даври дуюм Тоҷикистон бо Эрон рӯбарӯ мешавад ва дар даври сеюм бошад бо Узбекистон. Қирғизистон дар даври дуюм бо Узбекистон ва дар даври охир бо Эрон майдондорӣ мекунад. давомнокӣ рафти рақобати дастаҳо 90 дақиқаро ташкил мекунанд дар маҷмӯъ. маслан баъзе вақт футболбозони синну соли поёни бо ҳам рақобат мекунанд. борҳо шоҳиди он ҳам шудаем ки бо дар назар дошти розигии тарафайн вақти давомнокии бозӣ каме коҳиш ҳам дода мешавад. барои мисол ба айни футболбозони то 14 сола то дар чемпионати Осиё ҳам ба назарам ҳамин гуна ҳолат буд. ҷо як фурсати хуб акнун барои футболбозони қирғиз ба вуҷуд омад. чӣ ишора мешавад? аз назди дарвоза бояд ту ба бозӣ дароварда шавад.
ва он ҳолате ки ба вуқӯъ пайваст ҳамчун найрангбӯзии футболбози қирғиз эътироф шуд. бори дигар метавонед бубинед. дар ин лаҳза ҳангоми мубориза Амирхон Ҷалолов қоидаи бозиро дар баробари футболбози ҳариф Нурбулат Кубанчибеков вайрон накардааст ва бозиро давом додан мумкин аст. ҷитавре болотар ишора кардам байни футболбозони навраси то 14 сола баъзе вақт мушоҳидонам шуда будем ки пештар давноки рақобат то 70 дақиқа буд, яъне ду қисми иборат аз 35 дақиқаӣ. аммо дар ин мусобиқа ҷитавре мебинем тибқи ҳамон низомнома давноки рақобат 90 дақиқа расман нишон дода шудааст. шуро аз ин сину сол албатта бештар футболбозон ба футболи калон мутобиқ шуданашон оғоз мегардад ва бояд аз ҳамин лаҳзаҳо худро мутобиқам созанд. ҳолати навбатии қоидавайронкунӣ ин маротиб акнун дувар маҷбур шуд корти зард ҳам нишон диҳад ба хотирионе ки чунин қоидавайронкуниҳо зуд ба чашм расида истоданд ва набояд ин ҳолат албатта такрор ёбад. ба Мунарбек Қувватбеков корти зард нишон дода шуд. нимуҳофизатгари мунтахаби наврасони то 15 солаи Қирғизистон барои чунин амал кардаш. бори дигар метавонед бубинед. фишори футболбозони мо хеле хуб аст. дар ин лаҳзаҳо имкон буд ки дигар бора дар наздики дарвозаи ҳариф тӯбро аз бозигарони меҳмон бигирем, аммо имкон нашуд. ба ҳар ҳол дар маркази майдон тавонистем тӯбро аз рақиб ситонем, вале боз дар зудтарин фурсат рақиб тӯбро ба худ баргардон. акнун ҳуҷуми онҳо идома дорад тавассути канори рост ва ба ин тартиб ишора мешавад ки дар лаҳзаи қаблӣ футболбози мо Баракатулло Неъматуллозода тавонисто ба охир мубориза барад бо футболбози ҳариф. ва ба ӯ имкони албатта идома додани ҳуҷумро надод ва ҳамзамон бо ин ҳарифро маҷбур кард ки нисбат ба ӯ қоидаи бозиро вайрон кунад.
голи зудкоре ки дар оғози рақобати имрӯза ба дарвозаи ҳариф зада шуд, албатта кори моро то ҷое осон ҳам кард. Вале баъд аз ҳамон ду голи зада шуда инак тақрибан 20 дақиқаи охир мо шоҳиди он шуда истодаем ки имкониятҳои хуби голзанӣ барои футболбозони мо дигар ба вуҷуд намеоянд. албатта ҳариф ҳам дар ин байн фурсатҳо надошт, вале ногуфта намонад ки бозигарони мо ҳангоми ба ҳуҷум гузаштани худ бояд ҳар як ҳамлаи созмонмендашонро ҳадақал кӯшиш намоянд ки бо ба вуҷуд овардани як вазъияти хуби хавфнок ҷанбаст кунанд. бигзор он дар ниҳоят гол ҳам нашавад, аммо худи кӯшиши ташкил кардани имконияти хуби голзанӣ дар назди дарвозаи ҳариф ин аллакай аз бисёр чиз дарак медиҳад. яъне мо мақсаднок ҳадафмандона дар ҷараёни бозӣ ҳамла карда истодаем, таркибо рӯйҳои муайян дорем, бо нақшаву тарҳҳои муайяне албатта вориди майдон шудаем ва кӯшиш мекунем ки онро амалан дар майдон пиёда созем. бисёрам хуб дар ин лаҳза ҳаракати футболбози мо инҷо идома меёбад тавассути канори рост. акнун имкони партоби туп ҳаст, фурсати бисёрам хуб, зарба ва бубинед ки чӣ гуна имконияти хуб буд дар ин лаҳза, аммо туп ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун мешавад. аҳмадҷони абдусаттор зарба зад, бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед, аммо дар рафти ин ҳуҷум иштироки фаъоли муҳаммадҷон орипов арзанда аст ба ҳама гуна таърифу таҳсин хондан, чун ӯ маҳз дар маркази майдон нафаре буд ки тӯбро гирифт ва тавассути гузариши худ ва баъдан андар якдигар бозӣ кардан бо яке аз ҳамдастояш тавассути канори рост ҳуҷумро идома дод ва баъдан бо паси ӯ чунин имконият барои аҳмадҷони абдусаттор ба вуҷуд омад. бисёрам хуб дар тӯбрабоӣ боз ҳам футболбозони мо муваффақ мешаванд. бисёрам хуб дар ин лаҳза гузариши олиеро тавассути Масрур Ғафуров мо шумо шоҳид шуда истодем. ба ҳар ҳол ҳамдастояш ҳоло тайёр ҳастанд ки ҳуҷумро идома диҳанд, ҳарчанд дар ин байн ӯ каме осеб ҳам бардоштааст. як фурсати хуб, аммо дар лаҳзаи охир садгузории футболбозони қирғиз боис бар он мешавад ки ин ҳолат бартараф шавад. ҳоло ҳам Масрур Ғафуров дар замин хоб аст ва ӯ ба ёрии табибон ниёз дорад. он нафаре буд ки дар ҳуҷуми охирин маҳз бо иштироки ӯ дидем ки чӣ гуна ин ҳуҷум оғоз шуд ва баъдан маълум мешавад ки бо сабаби каме осеб бардоштанаш натавонист рафти ин ҳуҷумро идома диҳад. бори дигар метавонед ин ҳолатро шоҳид шавед. иштироки бисёр хуби ӯ, гузаришҳояш аз ҳариф дар лаҳзаи ҳамлаи қаблӣ албатта боис бар он шуданд ки имконияти хубе барои футболбозони мо ба вуҷуд ояд. барои истоди мунтахаби мураббиён ҳам албатта ин як қадами нав аст, ба он хотире ки онҳо қаблан ин пайроҳаро
گذاشته بودند با منتخب نورسانی تا 16 ساله کشور خاطرتان باشد. در سال 2018 زایندین رحیموف در چمپیونات آسیا توانسته بود جای دوم رو کسب نماید با شاگردانش که نتیجه واقعا بلند ارزیابی میشد و بعدا راه پیدا کردن به چمپیونات جهان. گزارش بسیار خوب، اما اینجا البته مرزی میدان الکی خاتمه یافته بود برای مسرور غفورов و امکانی ادامه دادن هجوم وجود نداشت. و اکنون با زایندین رحیموف باسم تیار کردنی یک نسل دیگری فوتبالبازان باور کرده واگذار میگردد. تجربه او را البته به اعتبار گرفته در این بین او را به این سمت گذاشتند. همچنین در پهلوی او دیده استیم که مربیان دیگری با تجربه مثل سفر رحمانوف، امونشو سعادت سایرف هستند که در تربیت کردن این فوتبالبازان البته سهمگذار میباشند. آنها نیز امیدوار باشیم که مثل نسل قبلی فوتبالبازان نورسی تا 16 ساله کشور آنها نیز در سطح آسیا با دستاورد بین‌المللی بلند نایل می‌گردند. قاعده بازی ویران شد. یک بازیگری ما سه برداشته است، از این خاطر خودی فوتبالبازان توپ را از میدان بیرون کردند. و در این لحظه چطوری میبینید ابوبکر سلیمانوف سه برداشته است. تکرار این حالت رو با پیشنهادی ما و شما میکنم. ماما البته وضع آب و هوا و نمناکی که هست این چیز هم تاثیر خود را میرساند به جریان بازی. تا جای وقتی فوتبالبازان در این گونه شرایط آب و هوا میافتند کم بیش احتمالی آسیب برداری آنها هم زیادتر میشود. بار دیگر لحظه‌ای که گل زده شد میتوانید ببینید. دو گلی که زده شد هر دو هم با اشتراک کاپیتان دسته ابوبکر سلیمانوف بود. در حالت اول بعد از اشتباه فوتبالبازان حریف و در حالت دوم بعد از گزارش بسیار عالی که همدسته‌اش توسط کناری راست داشت مسرور غفورов ما دیدیم که او از امکاناتی داشته‌اش عالی استفاده می‌برد و حساب رو 2-0 می‌کند. چند دقیقه اخیر بازی هر دسته تقریبا برابر شد و اینک فوتبالبازان قرقیزستان در پی آن چند امکاناتی که داشتند باز یک ضربه کنجی دیگر هم کار میکنند. ارسال تو به داخل جریمه‌گاه برز اینجا ادامه دارد و چطور دوباره اشاره میکند تو به دست یکی از فوتبالبازان قرقیزستان رسید. از این خاطر رفتی بازی منع کرده شد و در این صحنه تکراری با وجود آنکه ما خوب ندیدیم شاید در اینش بهتر نمایان شود. بله
маълум мешавад ки воқеан тӯб ба дасти футболбози мунтахаби наврасони қирғизистон расидааст ба Арген Эмилбеков. аз ин хотир довар аз кишвари Эрон Амир Араббароғӣ дар ҳамон лаҳза рафти ҳуҷуми рақибро манъ кард. як фурсати дигари бисёр ҳам хуб ва ин маротиб ҳам бубинед зарба иҷро шуда чӣ гуна хавфнок буд барои дарвозабони ҳариф, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузараду аз майдон берун мешавад. ин маротиб зарбаро чӣ тавре мебинем Муҳаммадҷони Тоҳир иҷро кард, вале каме дақиқат албатта нарасид ба зарбаи ӯ. 2 дақиқа вақт илова мешавад ба анҷоми вақти асосии нимаи аввал. дар маркази майдон боз ҳам фишори футболбозони қирғизистон ба чашм мерасад ва инак онҳо тӯбро соҳиб шуда боз ба ҳуҷум гузаштанд ва дар лаҳзаи охир бубинед дифоъгарони мо бо кӯмаки якдигар кӯшиш карда истоданд ки ин ҳолат бартараф шавад ва ба ин тартиб онҳо тавонистанд дар якҷоягӣ бо дарвозабон Абубакр Маҳмудов ин ҳолатро бартараф кунанд. ду дақиқа вақти илова шуда ҳам инҷо ба хотимаи худ мерасад ва бо ҳамин садои уштаки довар баланд шуд. нимаи аввал бо ҳисоби 2-0 хотима ёфт. умедвор мешавам ки дар оғози нимаи аввали бозӣ мо 2 дафъа тавонистем ба дарвозаи ҳариф бо кӯшишҳои капитани даста Абубакр Сулаймонов гол занем ва баъдан тақрибан бозӣ баробар сурат гирифт, аммо гол ба чашм нарасид. бо ҳамин